بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على إمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. برادرانم و خواهران موحدم، بارک الله فیکم. همه شما در این مدت یک چند ماه شاهد هستید که بین ما طالب علمان اهل سنت و بین جهمی ها بحث و مناقشه درباره یا در بالای یک چند مسائل رفته ایستاده است و این مسائل ها برای شما باید معروف باشد که ما در بالای چی بحث کرده ایستادیم. مسئله اول این است که حاکم هایی که به حکم غیر الله حکم میکنند آیا کافرند یا مسلمان؟ ما میگوییم که حاکم هایی که 100% به غیر حکم الله حکم میکنند، حلال الله را حرام و حرام الله را حلال میکنند و در شریعت آمده چیزهای آشکار و واضح را در بین مسلمان ها زنده کرده این کار میکنند، اینها کافرند و مرتدند، اینها ولی الامر نیستند و کفر ورزیدن به اینها واجبات دینی است، فرض است، فرض عین است به همه. مدخلی ها میگویند، این جهمی ها میگویند که نه، حاکم هایی که به غیر حکم الله حکم میکند، انکار شریعت الله بکند، هم بماند اینکه انکار حجاب، انکار ریش و انکار و غیره و حلال را حلال و حلال را حرام و حرام را حلال کند، هم این ولی الامر است میگند، یعنی طاغوت پرستند. در این مسئله بحث و مناظره های زیادی کردیم. و مسئله دوم، مسئله العذر بالجهل در شرک اکبر. ما میگوییم هر کسی که به شرک اکبر واقع شد و به کفر اکبر واقع شد، غیر از اکراه دیگر عذری ندارد. جهل عذر نیست، تأویل عذر نیست، خطا کرد عذر نیست. خطایی که به معنای سبقت اللسان باشد، خیلی که در حدیث روایت امام مسلم آمده است که قصد نکرده خطا کرده باشد، قصد همون عمل رو، البته این خطا، این رو خطا حتی گفته نمیشد، بلکه این سبقت اللسان است. خطایی که به قصد باشد عذر نیست. مدخلی ها میگویند که این جهمی ها، نه فقط مدخلی ها، در این مسئله که حاکم است، در مسئله حاکم کافر بودن یا نبودنش، دموکرات کفر بودن یا نبودنش، و کسی که دموکرات رو میگه کفر عین گفته میشود یا نمیشود، و در مسئله مشرک رو مسلمان گفتن، مدخلی ها و حزبی ها، اخوانی ها، حزب نهضت تاجیکستان، اردوغان ها و سروری ها، اینها هم از حزب اخوانی ها برآمده، و تحریری ها و صوفی های قبوری، اینها همه در یک منهج هستند. این مدخلی های جهمی هم همه اینها برادرانند، همشون حاکم رو مسلمان میدانند، حاکمی که مرتد است، مشرک است، دین الله را تبدیل داده است و انکار میکند. همه این طایفه های ذکر کرده شده یک نمود عقیده دارد، مسلمان میشمارد. مدخلی ها از دیگرها کمی غلو کرده است. مثلا حزبی ها مسلمان میشمارد و ولی الامر نمیگوید، لیکن مدخلی ها ولی الامر میگوید. همین فرق دارد، انا همین فرق دارد. حزبی ها این پادشاه های مسلمان میدونند، لیکن ولی الامر نمیدونند. مدخلی ها هم پادشاه مسلمان هم ولی الامر نمیدونند. ما اهل سنت اینها مرتد میدونیم. مسئله دوم، هم حزبی ها، هم صوفی ها، هم اخوانی ها، هم مدخلی ها، این جهمی ها، طاغوت پرست ها، همشون مشرک رو مسلمان میدونند، عذر میدهند با جهل، با تعویل، با خطا. ما اهل سنت و جماعت مشرک رو مشرک میدونیم. مشرک هیچگاه مسلمان گفته نمیشود و این به اجماع علمای امت است، خیلی که ما در این مسئله ذکر کردیم. و مسئله سومی که بحث کردیم و مناقشه کردیم، مسئله تکفیر معین. اختلاف ما با اینها تکفیر معین است. یعنی ما میگیم که وقتی که ثابت شد که یک انسان شرک اکبر رو کرده است و یا ثابت شد که یک انسان کفر اکبر رو انجام داد و ما همین رو فهمیدیم، احتمال نداریم، یقین داریم که همین آدم کفر اکبر و شرک اکبر رو کرد و بعد از این فهمیدیم که بدون اکراه به اختیار خودش کرد. یعنی مبانی تکفیر رو میبینیم که آیا از جهت اکراه این کفر اکبر و شرک اکبر رو کرد یا که به اختیار خودش کرد. دیدیم که به اختیار خودش کرده است. یعنی مجنون ҳаст ё нест. Баъд аз ин мебинем маҷнун нест, ба ихтиёри худаш кардааст, яъне ҳамон амалро қасд карда кардааст, дидаву дониста кардааст. Яъне ин одама мо такфири айн медиҳем. Вақте ки собит шуд, ки ин ба ширки акбар воқеъ шуд, ба куфри акбар воқеъ шуд, вақте ки фаҳмидем, ки дар ҳақиқат ҳамон амале, ки ин воқеъ шуд, куфри акбар ва ширки акбар аст, далел дорем, ба монанди ин ки саҷда ба ғайри Аллоҳ кард, ба монанди ин ки ҳукм ба ғайри Аллоҳ кард, чӣ хеле ки мебинем, мутлақан табдили ҳукми Аллоҳ мекунад, ба монанди ин ки қонун баровард, мо ина куфр мегӯем, такфири айн мекунем. Ё ба монанди ин ки намоза тарк кард, такфири айн дода мешавад ва такфири айн вуҷуд дорад. Аммо дар назди мадхалиҳо такфири айн вуҷуд надорад. Ва ихтилофи мо инчунин дар масъалаи қиёмулҳуҷҷат аст. Қиёмулҳуҷҷат дар назди мадхалиҳо ва дар назди суфиҳои қубурӣ ва дар назди ҳизбиҳо, ин ихвониҳо дигар чиз аст ва дар назди аҳли суннат валҷамоат дигар чиз аст. Мо мегӯем, вақте ки Қуръону суннат ба як ҷое расид, ба он ҷо ҳуҷҷат расид. Аммо ҳуҷҷат расидан дар назди мадхалиҳо ин як инсон бояд рафта ҳар як масъала ба далел расонад, ки албатта ин ботил аст, балки Қуръону суннат расида бошад, ҳуҷҷат расидаги аст. Тамом. Вақте ки инҳо ширк анҷом метиҳанд, ба ширк вафот мекунанд, холидан мухалладан фи нор. Ана ин буд якчанд масъала, ки мо ихтилоф дорем. Шумо бояд фаҳмед ва бояд фаҳмед, ки ин мазҳабҳои зикршуда, мадхалиҳо, ҳизбиҳо, суруриҳо, ихвониҳо, ин суфиҳои қубурӣ, ҳамаш гумроҳ аст ва касе дар ҳамин гурӯҳ, ҷамоат бошад, ӯ гумроҳ аст, тоғутпараст аст ва ҳоло исломро аз ширк ҷудо накардааст, ҳоло имонро аз куфр ҷудо накардааст, ҳоло ихлос чист намефаҳмад. Воқеияти ин фирқаҳо, бародарон ва хоҳарон муваҳҳидам, ҳамин аст. Агарчи ғалоғуллаҳои зиёд доранд, агарчи ғалоғуллаҳои зиёд доранд, лекин воқеияти инҳо ҳамин аст. Масъаларо тӯлонӣ намекунем, боз мегардем ба масъала илмӣ, илман. Бале, ҳамаи шумо то имрӯз мебинед, ки ҳар як фирқаи ботил вақте ки як ақидаи ботили худро баён мекунад, яку якбора такя ба Қуръону суннат мезанад. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар Қуръон ҳам гуфт: аъузу биллаҳи мин шайтони раҷим, куллу ҳизбин бима ладайҳим фариҳун. Ҳамаи ҳизбҳо, ҳамаи ҷамоатҳо ба он чизе, ки дар наздашон ҳаст, худашона чӣ мекунанд? Хурсанд ҳастанд, яъне ҳақ мепиндоранд. Ва имрӯза ҳамаи ҷамоатҳое, ки хоҳ куфраш ошкору возеҳ аст ё куфраш ошкору возеҳ не, худро ба Қуръон ва ба суннат нисбат метиҳанд. Рофизаҳо, ки шакке нест, инҳо кофиру муртад аст, ана ҳаминҳо худашонро ба Қуръону суннат нисбат метиҳанд. Вақте ки ба рофизаҳо суҳбат кардед дар масъалаи такфир кардани саҳоба, вайҳо саҳобаҳоро такфир мекунанд, радиаллоҳу анҳум, саҳоба радиаллоҳу анҳум, ва гӯё аз Қуръон ва суннат шумо ба далел мебаранд. Модарамон Оиша радиаллоҳу анҳаро, уммулмуъмининро дашном медиҳанд ва таъна мезананд ва аз Қуръон оят мебиёранд. Шумо бояд хуб фаҳмидед, ки аз Қуръон оят овардан, аз суннати саҳеҳ, аз Саҳеҳи Бухорию Муслим ҳадис овардан маънои ина надорад, ки ин сухани инсон ҳақ аст. Зеро ки бале, оят ба шакке нест, оят қабул аст, ҳадисе, ки дар Саҳеҳи Бухорию Муслим омад, шакке нест, ки саҳеҳ аст. Аммо фаҳме, ки рофиза аз ин оят ва аз ин ҳадис фаҳмид, оё дуруст аст ё нест? Дуруст нест. Ана ҳаминҷа мушкилии ин аҳли бидъат дар фаҳм аст. Инчунин суфии қубурӣ қабрро мепарастад, авлиёпарастӣ мекунад, қабри паёмбарро мепарастад, аз сари қабри паёмбар рафта талаби шафоат мекунад, асалука шафоата я Расулаллоҳ гуфта дод, бигӯем, нидо мекунад, яъне ширки акбарро анҷом медиҳад. Вақте ки мегӯем, ки мо ин ширк аст, ва мегӯяд, ки на, ин чиз ҷоиз аст, мана ба ту ҳадиси Усман ибну Ҳаниф, ҳадиси нобино. Ва мо албатта рад задем, ки аввалан ин ҳадис ба шумо ҳеҷ ҳуҷҷат нест, ин ҳадис бар зидди шумо аст, ин ба ҳаёти зинда будани паёмбар далолат мекунад. Ва дуввуми қиссае, ки дар замони Усмон ибни Аффон меоред, ин ҳадис мавзӯи ботилу заиф аст, ҳеҷ ҳуҷҷате нест. Яъне бубинед, инҳо ҳадисро ҳуҷҷат меоранд, ё фаҳмашро хато фаҳмидан аз ҳадис ва оят, ё ки ҳадиси оварда ва ривояти овардаашон ботил аст. Ва айнан ҳамин амалро ҳизбиҳо дар масъалаи демократия мекунанд. Ҳизбиҳои Ихвонилмуслимин, ҳизбиҳои Наҳзат, Ирдуғонӣ ва ғайра демократия ҷоиз мегӯянд ва ба худашон далел мебаранд аз суннат. Мегӯянд, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам сулҳи Ҳудайбия карданд, мо ҳам сулҳ мекунем ба куффор ва ба қонуни онҳо чӣ мекунем? Ҳукм мекунем. Бубинед, сулҳи Ҳудайбия мисол овардааст. Шумо фикр накунед, ки мисолаш сулҳи Ҳудайбия овард, тамом аст, балки ин ботил аст, ин суханаш ботил аст, балки сулҳи Ҳудайбия бар зидди ин ихвониҳо аст. Анакнун мебиёем ба сари масъала. ба асоси ҷо ба мадхалиҳо, барои он ки суҳбати мо дар асоси мадхалиҳо аст, ҷаҳмиҳои ин аср, ин ғулув кардаҳо, инҳое ки мусалмонҳои ба зери куфор мебаранд, инҳое ки мусалмонҳоро миёнашона мешикананд, инҳое ки тоғутпарастиро дар байни мардум таълим медиҳанд ва мардумро тоғутпараст мекунанд, инҳое ки ҳамаи хизматашон дифои мушрикин ва дифои тоғуту муртаддин аст ва ҳамаи рӯзу ҳаёташон ин такфир кардани аҳли тавҳид аст. Анамино мадхалиҳо ҳастанд. Анамин мадхалиҳо имрӯз мушрикро мусалмон мегӯянд, ҳокимҳои тоғутие ки ба ҳукми ғайри Аллоҳ ҳукм мекунад ва худаш қонун баровардааст ташриъ, ба ширки ташриъ воқеъ шудааст, ба ширки таҳокум воқеъ шудааст, ба ширки итоат воқеъ шудааст, ба ширки ҳукм воқеъ шудааст, ба ширки бигӯем ё ба куфри инкор воқеъ шудааст, ба ширки ҳалолу ҳаром воқеъ шудааст, ба якчанд ширк навоқизул ислом. Ин мадхалиҳои тоғутпараст мебиёянд, мегӯянд ки не, ино мусалмон аст, мушрик мусалмон аст, ин ҳоким мусалмони валиуламр аст ва куфри такфири айн нест. Ва касе ки мушрикро мушрик бигӯяд, ин хавориҷ аст ва ин саги ҷаҳаннамӣ аст. Касе ки ин ҳокимҳое ки демократӣ ҳукм мекунад, ҳаминро кофир гӯяд, валиламри ин мадхалиро, мадхали мегӯяд ки ин хавориҷ аст, такфирӣ аст ва саги ҷаҳаннамӣ аст. Касе ки як мушрикро такфири айн бидиҳад, ин хавориҷ ва такфирӣ ва саги ҷаҳаннамӣ аст. Ва баъд аз ин албатта чӣ хеле ки рофиза ва суфиҳо ба худаш ҳуҷҷат меовард, инҳоям ҳуҷҷат мебарад. Барои ин ки касе ки аз Қуръону суннат ҳуҷҷат набиёрад, ӯ яку якбора ҳама мефаҳмад ки як ботил аст. Мадхалиҳо аз ояти Қуръон ҳеҷ чизе дар масъалаи узр додан бо ҷаҳл оварда наметавонанд, барои он ки медонанд ки Қуръон 32 даҳони дандони онҳоро мерезонад. Қуръон аз аввалаш то охираш вақте ки назар мекунед, далолат ба тавҳид мекунад ва такфири мушрик мекунад. Мо ҳоло мебиёрем иншоалло дар суҳбатҳо оянда оянда оҳиста оҳиста ки Қуръон такфир мекунад ҷоҳилҳоро. Ва баъд аз ин инҳо чӣ кор карданд? Вақте ки Қуръонро диданд ки Қуръон ҳеҷ барои мадхалиҳо фоида намедиҳад ва Қуръон дар масъалаи узр билҷаҳл фақат зидди мадхалиҳо аст, инҳо гуфтанд ки Қуръон ин масъалаи такфире ки ба мушрикҳо дар Қуръон омадагӣ аст, барои он ки дар Қуръон оятҳои зиёд аст ки Аллоҳ ошкору возеҳ мушрикҳоро такфир мекунад, мушрикҳои ҷоҳилро такфир мекунад, бо ошкор худи Аллоҳ мегӯяд ки инҳо ҷоҳиланд, лекин мушрику кофиранд. Мадхалиҳо чӣ кор кунанд? Мадхалиҳо аз Қуръон шикаст хӯрданд, аз Қуръон ранҷиданд ва маҷбур гуфтанд ки ин Қуръон ба имрӯза мусалмонҳо дахл надорад, ин Қуръон ба мусалмонҳое ки ла илаҳа иллаллоҳ мегӯянд дахл надорад, ин Қуръон фақат ба мушрикин дахл дорад, мушрикине ки дар ғайри дини ислом бошанд. Барои он ки паёмбар мегӯянд фақат мушрикҳо ва такфир мегуфтанд, аммо як касе ки ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммаду расулуллоҳ гӯяд, мо вая ҳеҷ вақт дар ҳолати ширки акбар ва куфри акбар карданиш ё ба ҳукми ғайри Аллоҳ ҳукм кардан ё қонун баровардан, куфри акбар, ширки акбариш, мо вая такфир намекунем. Вая мегӯем ки эй бародар, аввал ҳуҷҷат мерасонем. Ин мадхалиҳо чӣ хеле ки худи шумо дидед, ин мадхалиҳои тоҷика ғулув карданд ва ҳатто яке аз инҳо Муҳаммад Шарифи Ҷаҳмӣ гуфт атеист ин бародар аст, ин ҷоҳил аст, ина аввал ҳуҷҷат расонда, баъд такфир мекунем. Яъне ин масъала аз ҳад гузашт, яъне аз ҳад гузашт. Ино худашон ба куфр воқеъ шуданд ба ин суханашон. Анакнун ба худашон далел аз Қуръон оварда натавонистанд ва барои ин ки Қуръон, суханҳои Қуръон мазҳаби мадхалиро нобуд накунад, шикаста накунад ва мардуми оддӣ аз Қуръон зидди мадхалиҳо суҳбат накунанд, мадхалиҳо мардуми оммаро фиреб дода мегӯянд ки Қуръон такфире ки дар Қуръон дар масъалаи мушрикин омадааст, ин ба куфори аслӣ, яъне кофирҳое ки дар дини ислом нест, яҳуд, насоро, буддист, мушрик, ҳамино дахл мекунад, маҷус. Аммо касое ки ла илаҳа иллаллоҳ гуфтанду ба ислом даромаданду ва баъд аз ин ширкро анҷом медиҳанд, ба инҳо дахл надорад гуфтанд. Албатта мо ба ин шубҳа ҷавоб додем ва гуфтем ки ин номаъқул кардаед ва ин суханатон куфри азим аст. Хеле ки Абу Бутайн ва Абдурраҳман ибну баракаллоҳу фикум Ҳасан, алломаи аҳли сунна вал ҷамоат, мегӯянд ки ин сухан куфри азим аст ва нифоқи бузург аст ва инчунин инсонҳо мунофиқанд ва ба куфри азим вақте ки ин сухана мегӯянд гирифтор шуданд ва бо ин суханашон мехоҳанд ки Қуръонро бекор бикунанд, зеро ки ягон нафар аз уламои салафи ин уммат ва уламои мутақаддимини аҳли сунна вал ҷамоат ин суханро нагуфтааст ва касе гуфта бошад ҳам суханиш ба худиш мардуд радд аст, балки ҳар ояте ки дар зидди мушрикин омад ва амали онҳоро баён кард ва амали онҳоро ширк гуфт ва онҳоро такфир кард, имрӯз ҳам касе анҷом диҳад, худашро ба ислом нисбат медиҳад ё намедиҳад, ҳамин ҳукм ба сари вай ҷорӣ мешавад. Касе ки ла илаҳа иллаллоҳ гӯяд, намоз хонад, рӯза дорад ва амали мушрикӣ накунад, чӣ хел саҷда ба ғайри Аллоҳ, заб ба ғайри Аллоҳ, шафоат аз ғайри Аллоҳ кунад, байни худ ва байни Аллоҳ восита гирад, ин мушрик, кофиру мушрик аст. Ба ҳукми Аллоҳ, ба ҳукми ғайри Аллоҳ ҳукм кунад, ҳукми Аллоҳро иваз бикунад, табдил бикунад, қонун барорад, худашон макони Аллоҳ бибидиҳад, ҳалоли Аллоҳ ҳаром, ҳаромашро ҳалол бикунад, муртад аст, шакке нест. Ва ҳар касе ки дар болои инҳо шакке мекунад, дидаву дониста худаш муртад аст, мушрик аст. Ана ин аст манҳаҷи аҳли суннат валҷамоат. Ва албатта инҳо дидед дар масъалаи Қуръон фақат ҳамин шубҳаро оварданду аз Қуръон халос шуданд, гурехтанд ва болои суннат омаданд. Сунната кофтанд, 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 ки оё ягон ҳадисе ҳаст, ки моро даст фоида диҳад, ки мо як коре кунем, мушрикҳоя дифоъ кунем, як илоҷе кунем, ин бародарҳоямона, ин мушрикҳо бародарҳояшон аст, ино як ислом ба дохил кунем богашта. Ва якчанд ҳадисҳоро ёфтанд, ки бо ҳамин ҳадис метавонанд, ки гӯё мардума фиреб бидиҳанд. Якум ҳадис Зату Анват, ҳадисе ки мо ба шумо баён кардем ва аз якчанд ваҷҳ далелро аз қавлҳои салафи ин уммат то уламои ҳозир овардем, ки ин ҳадиси Зату Анват, яъне саҳобагони нав ба ислом дохил шуда, ки аз паёмбар талаби як дарахтеро карданд, ҳеҷ далолат ба узр билҷаҳл намекунад, балки феъли ин саҳобагон наздикӣ ба куфри акбар ва ширки акбар набуд. Агар шумо сахттарин сухане ки бигӯяд, мегӯяд, ки ширкашон ширки асғар буд, ин амалашон ширки асғар буд. Ва аммо қавли дигар ине, ки ҳеҷ коре накарданд. Бале, куфри акбар ва ширки акбарро саҳобаон анҷом надоданд ва паёмбар ба онҳо узр билҷаҳлам надоданд. Ва мо дар ин масъала сухани зиёдеро гуфтем. Бародарон ва хоҳарони азиз, ҳатман бояд аз каналҳои мо дар Ютуб ва дар Телеграм пайдо кунед, гӯш кунед шарҳи ҳадиси Зату Анват. Зату Анват, ин ҳадис ҳеҷ далолат ба узр билҷаҳл намекунад. Ин як шубҳаи ҳамон замони қадима ҷаҳмиҳои ғулот ва имрӯза ин инчунин суфиҳои қубурӣ ва ҳизбиҳо ва инчунин имрӯз ин шубҳаи мадхалиҳо ҳаст, ки мехоҳанд манҳаҷи аҳли суннатро ботил бикунанд ва мушрикҳоро дифоъ кунанд бо ҳамин ҳадис. Ва ба хотири мушрикҳоро дифоъ кардан мегӯянд, ки якчанд сад ё ки якчанд ҳазор саҳобагон ҷоҳил буданд, тавҳидро нафаҳмиданд, паёмбар тавҳидро ба онҳо нафаҳмониданд, онҳо аз сабаби ҷоҳилӣ ширки акбарро карданд. Яъне бибинед, ҳам саҳобаҳоро мушрики ширки акбар ба воқеъ шуда мегӯянд ва ҳам таъна ба паёмбар с салам мезананд, ки паёмбар ба саҳобагон ширки куфрро гӯё таълим надоданд, аз ҳамин ҷиҳат ё нафаҳмида ширки акбарро анҷом доданд. Дар пеши паёмбар с салам, дар паҳлӯи паёмбар гӯё онҳо ширки акбарро анҷом доданд ва боз паёмбар ба онҳо узр доданд. Албатта ин таъна ҳам ба дин, ҳам ба саҳобагон ва ҳам ба Расулаллоҳ аст. Бинад, хуб диққат бидед. Ва мо ба ин ҷавоб додем. Шубҳаи дуввуми инҳо аз ҳадис, ҳадиси марде ки васият кард ба фарзандонаш, ки баъд аз маргам маро сӯзонед. Ва ин ҳадисро меоранд ва ин тараф он тараф мезананд, мегӯянд, ки ин мард ба куфри акбар ва ширки акбар бигӯем ё куфри акбар воқеъ шуда буд, аммо баъд аз маргаш Аллоҳ ба сабаби ин ки ҷоҳил буд бахшид ва ҷаҳл узр аст ва ҳамин ҳадис далил аст, мегӯянд. Мо мегӯем, номаъқул кардед, ҷуҳало, хубасо, балки дар зери ин ҳадис 7 қавл аст аз қавли салаф то мутақаддимин. Ягон нафар нагуфтанд, ки дар ин ҷо ин одам куфри акбар ва ширки акбарро кард ва ҷаҳл узр шуд. Ҳамашон мегӯянд, ки куфри акбар ва ширки акбар накард ва ҷаҳл ҳам узр нест дар ин масъала, балки ин одам сахттарин коре ки кард, ҷузъе аз ҷузъи, бигем, як сифати Аллоҳро, ки қудрат аст, ҳам сифати қудратро инкор кард, аммо қудрати Аллоҳро билкул инкор накард, балки имон дошт, ки агар насӯзонанд, бо гашта Аллоҳ зинда мекунад ва ғайра. Мо ба ин масъала 7 қавлро зикр кардем, 7 мазҳабро ва мазҳаби салафи умматро зикр кардем, ки ин инсон қавли роҷеҳ ҳамин аст, ки аз сабаби сахт тарсидан сухане гуфт, ки худаш нафаҳмида монд. Ва ин ихтиёри Шайхулислом Ибн Таймия, Муҳаммад ибн Абдулваҳҳаб ва Абдурраҳман ибн Ҳасан ибн Муҳаммад ибн Абдулваҳҳаб ва уламои аҳли суннат валҷамоат аст. Дар бораи ҳадис ана ҳамин шубҳа доранд ва мо ҷавоб додем, ин шубҳоташона ҷавоб додем. Ва баъд аз ин дидед, ки дар Қуръон ҳеҷ чиз пайдо накарданду Қуръонро шубҳа кардан, ҷавоб додем. Аз ҳадис ду-се шубҳа овардан, ана ҷавоб додем. Мо дар Ютуб ин ҷавобҳоамон вуҷуд дорад, як соат зиёдтар, 40 дақиқа то як соат. Ва инчунин севум ҳадис гӯё далел мебаранд, ҳадиси Муозро мебаранд, гӯё ки Муоз разиаллоҳу анҳу Шом рафтанд ва гашта омаданду ба паёмбар с салам саҷда карданд. Саҷда кардан куфри акбар аст ва паёмбар с салам Муозро такфир накарданду Муозро узр доданд ба ҷаҳл ва ҷаҳл мегӯяд узр аст. Мо мегӯем, ки бори дигар номаъқул кардед. Ҳадиси Муоз ибни Ҷабал, ин ҳадис заиф аст. Назар бикунед ба уламо, ки санади ин ҳадисро чӣ гуна заиф мекунанд. Ҳадиси заиф ҳуҷҷат намешавад дар дини аҳли суннат валҷамоат, аммо дар дини шумо хубасои ин тарафдорои мушрикин, дифоъкунандаҳои мушрикину тоғутун ҳуҷҷат аст. Ҳамаи уламо ҳуҷҷат нест мегӯянд. Як масъалае ки масъалаи бузург аст, мушрика мусалмон гуфтан ҳеҷ гоҳ ҳадиси заиф ҳуҷҷат намешавад. Ин суханатон номаъқул аст. Ва мо дар ин масъала ҳам, бародарони азиз ва хоҳарони бузургворам, ба шубҳаи инҳо ҷавоб додем. Дар канали мо дар Телеграм ва дар Инстаграм ва дар Ютуб вуҷуд дорад. Баракаллоҳу фикум, пайдо кунед ва ин се шубҳаи қавитарини онҳоро гӯш бикунед. Аз ҳама шубҳаи қавиашон зотан вот аст, ки вақте ки мефаҳмед, ба ҳамин тамом мазҳаби ин ҷаҳмиҳо решаш ва аслаш ва тамоми асосаш нобуд мешавад, резу чош мешавад. Ҳадиси Муоз ибни Ҷабал, ҳадиси зоту анвот, ҳадиси марде ки худша аз бани Исроил ба фарзандош сӯзонид гуфт. Ва мо ба ин шубҳаҳо ҷавоб додем. Тамом, дигар далеле доранд? Дар масъалаи узр билҷаҳл далеле доранд? Надоранд. Хору залиланд. Аз Қуръон далел надоранд, аз суннат далелашонро ҷавоб додем, ки ин ҳама шубҳа аст ва ин ҳадисҳо ягон далолате намекунад ба ширки акбар ва куфри акбар ва узр билҷаҳл ба далолате намекунад. Ва дар масъалаи ҳадиси Муоз ибни Ҷабал заиф аст, қабул нест. Ва масъалаи мегем, дар масъалаи ҳоким, касе ки ҳукм ба ғайри ҳукми Аллоҳ кунад, ҳадиси киро оварданд? Ривояти асаре аз Ибни Аббосро оварданд. Асари Ибни Аббос ривоятиш заиф аст. Ҳишоме ки дар ҳамин ривоят аст, заиф аст. Агар мо ҳадиси Ибни Аббосро саҳеҳ бигӯем ҳам, ин дар масъалаи тарк кардани ҳукми Аллоҳ дар як қазоват ё ду қазоват мекунад. Ва ман лам яҳкум бима анзала Аллоҳ ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. سوره مائده ояти 44. بارك الله فيكم. این оят далолат ба куфри тарки ҳукми Аллоҳ мекунад. Агар як ҳокими муваҳид, як ҳокиме ки 100% ба ҳукми Аллоҳ расул ҳукм мекунад, дар як қазоват, ду қазоват ҳукми Аллоҳро тарк кунад ва ба дигар қонун иваз накунад ва ҳукми Аллоҳро табдил надиҳад, фақат тарк кунад ба хотири шаҳват, шуҳрат, ин оят ба ҳамин далолат мекард, ба тарки ҳукм, ки ин куфр аст ва ин куфрун дунал куфр аст. Мо як подшоҳе ки ба ҳукми Аллоҳ расул ҳукм мекунад, давлаташ давлати исломӣ аст, мусулмон аст, агар якта ҳукми Аллоҳро тарк кунад, як ду ҳукми Аллоҳ тарк кунад, такфириш намекунем, мегӯем куфрун дунал куфр аст. Аммо ҳукми Аллоҳ гирад партояд, ин ҳукм намешавад, ана ин ҳукм ки мо ҳукм мекунем, гӯяд ки дарра намезанем, дарра ин сахтгирӣ аст, раҷ намекунем, раҷгирӣ ин зулм аст, даст намебурем, дастбурӣ бадбахтӣ аст, гӯяд, мо мегӯем ин муртад аст. Як ҳукм агар дигар кунад, муртад аст. Барои он ки фақат, бародарон ва хоҳарони азизам, дар масъалаи мушрик будани ҳокиме ки ба ғайри ҳукми Аллоҳ ҳукм мекунад ва мубаддил аст, табдил медиҳад ва инкор мекунад ва ҳалолу ҳаром мекунад, як оят фақат сураи Моида 44, 46 ва 47 нест. Ин оятҳо дар масъалаи тарк аст. Дар масъалаи мушрик назар бикунед. Аллоҳ дар сураи Каҳф мегӯяд: вала юшрику фи ҳукми аҳад, дар ҳукми Аллоҳ касеро шарик қарор надиҳед. Пас масъалаи ҳукм дохил мешавад ба масъалаи ширк ва тавҳид. Касе ки ҳукм ба ғайри ҳукми Аллоҳ кард, мушрик аст. Касе ки ҳукм ба ҳукми Аллоҳ кард ва муваҳид аст, албатта дар дини Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло боқӣ мемонад. Ин масъала буд. Мо ба ин шубҳот ҷавоб додем ва боқӣ мемонад масъалаи уламо, яъне мо ба Қуръон далел наоварданд ва шубҳае ки дар болои Қуръон кардан ҷавоб додем ва ин се ҳадисе ки оварданд дар масъалаи узр билҷаҳл ҷавоб додем ва шубҳае ки аз ривояти Ибни Аббос оварданд, ин ривояти заифро баён кардем, ки дар масъалаи ҳокимҳои муртад, дифои ҳокимҳои муртад инҳо овард ва баён кардем тамоми ихтилофоташро. Ва дар ин масъала ҳалқаҳои дарсӣ ва суҳбатҳо беназиёд аст. Фақат аз шумо хоҳиш мекунем, марҳамат гӯш бикунед, биомӯзед. Ба як калима, ду калима гап ин гапҳо, ин суханҳо ба поён намерасад. Агар дин барои шумо муҳим бошад, марҳамат, ҳамаи ин сабтҳо дар Телеграм ва дар Ютуб вуҷуд дорад. Аммо дар масъалаи баракаллоҳу фикум суханҳои уламо, инҳо гузаштанд ба суханҳои уламо. Баъд аз Қуръон, суннат, суханҳои уламо. Ҳуҷҷат овард ин мадхалӣ ва ҷаҳмии зиндиқи тоҷик, сухани имом Шофеиро, имом Ибни Қудома, имом Нававӣ, имом Шайхулислом Ибни Таймия, имом Ибни Қайим ал-Ҷавзӣ, имом Муҳаммад ибн Абдулваҳҳоб ва яке аз уламои муосир Абдулмуҳсин Аббад раҳимаҳумуллоҳ. Ва аз суханҳои онҳо сухан кард ва гуфт ки гӯё ҳамаи ин уламо узр билҷаҳл медода бошанд. Ва баъд аз ин суханҳои онҳоро хонд. Валлоҳи мо ба ҳамаи ин суханҳо ҷавоб додем. Дароед, назар бикунед ва кофтукоб бикунед ки ин мадхалӣ ва ҷаҳмиҳои зиндиқи тоҷик ҳам сухани имом Шофеӣ, Ибни Қудома, Нававӣ ва ғайра ҳамаи суханҳояшонро буриданд. Аввалашро хонданд, ахирашро хонданд, байнашро нахонданд ё охирро фақат хонданд. Чаро? Барои он ки суханҳои ин уламо ҳамааш дар масоили хафӣ далолат мекунад ва дуюм дар масоили фурӯъ. Фурӯъ ин масоили хафӣ аст. Исломи мо ба ду қисм тақсим мешавад: масоили зоҳир, Масоиле ки ҳеҷ вақт ҷаҳл узр намешавад, хато кардан, нафаҳмидан узр намешавад. Ин масъала масъалаи тавҳид аст ва масъала масъалаи имон ба Аллоҳ, масъала масъалаи ширк аст. Касе ки тавҳида нафаҳмид, ширк ба воқеъ шуд, узр надорад ғайр аз икроҳ. Аммо масъалаи дигар ин масъалаи чи аст? Масъалаи фурӯоти дин, фурӯъ, масъалаи ғусл, масъалаи вузӯ, масъалаи намоз, масъалаи рӯза. Дар ин масоили фурӯъ инсонҳо ба ду қисм тақсим мешаванд. Дар масоили фурӯъ, дар масоили асл ширку тавҳид невуд, дар дуюм қисми дин, дар масоили хафӣ, дар масоили хафӣ инсонҳо ба ду қисм тақсим мешаванд. Инсонҳое ки дар байни мусалмонҳо зиндагӣ мекунанд, дидаву дониста дар байни мусалмонҳо зиндагӣ карда, агар як ҳукми Аллоҳро инкор кунад, ҳиҷоб аз мо нест гӯяд, риш аз мо нест гӯяд, ғусл аз мо нест гӯяд, инкор кунад, ин муртад, куфр аст. Сухани имом Шофеӣ ҳамин сухана мекунад. Аммо агар як инсоне ҷоҳил бимонад, яъне ба сабаби чӣ? Ё дар бодия бошад, ё дар байни куффор нашъат ёфта бузург шудагӣ бошад, ё ки нав ба ислом дохил шуда бошад, дар ҳамин се ҳолат аз сабаби нафаҳмидан ягон ин фурӯоти дин, масоили хафиро нафаҳмида нест гуфта монад, инкор карда монад, барои он ки ҳоли нафаҳмид, Қуръону суннат ба вай нарасид, дар ин масъала ин инсона мегӯем ки кофир намешавад, барои он ки ин ҳоли нафаҳмид. Агар ғусли ҷанобат гӯяд ки ғусл аз мо нест гӯяд, ё ки як сифати Аллоҳа инкор кунад ки не, ин сифат нест гӯяд, ва нав ислом ба даромадагӣ аст, ё ки дар байни куффор зиндагӣ кардагӣ аст, дигар ҳеҷ дар байни мусалмонҳо нест, намефаҳмад, ё ки дар як бодия ҳаст, имом Шофеӣ, ибни Қудома, Нававӣ, ибни Таймия, Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб ва ғайра суханашон ба ҳамин далолат мекунад ва ин одама мо узр билҷаҳл медиҳем. Аммо ҳамаи ин уламо 100% гаштаву баргашта 10 бору 20 бор такрор кардаанд, ки касе ки ба ширки акбар воқеъ мешавад, мушрик аст ва ширки акбар ба тавҳид дар як ҷо ҷамъ намешавад. Тавҳид ва ширки акбар дар як ҷо ҷамъ намешавад. Имон ва куфри акбар дар як ҷо ҷамъ намешавад. Пас ин мадхалиҳо на аз Қуръон, на аз суннат, на аз қавли уламо ҳеҷ далеле надоранд. Суханҳои уламоро фақат мебуранду бозӣ мекунанд. Ягона далели ошкору возеҳашон ки бениҳоят менозанд, ин ҳамин суханҳои уламои мадхалии худашон аст. Ягона касҳое ки ошкор мушрик гуфта намешавад, ҳар касе ки ширки акбар ва куфри акбарро воқеъ мешавад, ин мусалмон аст мегӯяд, инҳо анами мадхалиҳо аст, уламои мадхалиҳошон аст. Аз пешгузаштаҳо Довуд ибни Ҷирҷиси Нақшбандӣ аст, ироқӣ, ки бо набираҳои Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб дар ҳамин масъала мухолифат кард. Ва ё уламоҳои ашъария мебиёранд, ки ашъариҳоя мушрикро мушрик намегӯяд, ё ки мотуридия мебиёранд, ё ки мераванд Ҷаҳм ибну Саффона мебиёранд, ё ки Ҷаҳиза мебиёранд, ё ки Бишрулмирриси мебиёранд. Муқаддима уламоашон ё ки аз ҳаминҳо сухан мекунанд, ё ки аз инҳо сухан мекунанд. Вақте ки аз инҳо сухан кардан, инҳо шармандаву шармсор мешаванд, такфир мешаванд, барои он ки салафи ин уммат ҳамаи ин уламоро ки ҳозир мо зикр кардем, Ҷаъд ибни Дирҳам, Ҷаҳм ибни Сафвон, Ҷаҳиз, Бишрулмисрия такфир кардагиаст. Инҳо муътазилаҳои ҷаҳмиё ҳастанд. Аввалин касое ки мушрикро мусалмон гуфтанд, ҳаминҳо ҳастанд. Лекин мадхалиҳо шарм медорад инҳое гуфтан, ба аз ҳамин ҷиҳат суханҳои уламои аҳли сунната мебурад, худашо ба аҳли сунна нисбат медиҳад, ки боз шарманда мешавад, барои он ки сохтакориаш маълум мешавад. Анакнун фаҳмидед, ки мадхалиҳо як заррае далел дар ин масъала надоштааст ва мо дорем. Ва аввалин далеламона ҳозир мухтасаран баён мекунем ва баъд аз ин суҳбати дуввум бо давом медиҳем. Анакнун далелҳои мо баён мекунем оҳиста оҳиста, қавлҳои салафа баён. Аввалин ҳуҷҷати мо ин иҷмои салаф аст, барои он ки иҷмоъ ин қавитарин далел аст дар назди аҳли суннат вал ҷамоат, дар назди мадхалиён нест. Илми усула инҳо намефаҳманд. Мо мегӯем, иҷмоъ мо дорем, иҷмои салаф, ки ҳамаашон иҷмоъ мекарданд, ки ширк ва тавҳид дар як ҷо ҷамъ намешавад. Ин аз усули салафии ошкор аст, ин усул аст, усули салафиӣ аст, як усуле ки ин усули манҳаҷи салафи ин уммат аст. Аз усули салафӣ мо қоидаро баён мекунем, ки мабнӣ бар далелҳои шаръӣ аст, дар дави қоидаҳои усулӣ. Ин сухани мора ҳар кас намефаҳмад, лекин диққат бидиҳед, мефаҳмед. Мо ба шумо қоидаро баён мекунем, як қоидаи усулӣ, ки ин қоида аз усули салаф аст, ки мабнӣ бар далилҳои шаръӣ ҳаст. Албатта бояд ногуфта намонад, ки ин бигӯем, ин қоидаро ашъарӣ, мотуридӣ, қубурӣ, ҳизбӣ ва мадхалиҳо қабул надоранд, барои он ки дар назди инҳо қоидаҳое ки аз зери Қуръону суннат мебарояд, инҳо қабул намекунанд. Мо қавоидул кубро дорем, қавоиду суғро дорем ва ғайра ва ғайра, қавоид дар ақида, қавоид дар илми фиқҳ ва қавоид дар усули тафсир ва ғайра. Ман ҳоло бошад ба шумо як қоидаи усулии салафиро дар боби ана ҳамун тавҳиду ширк суҳбат мекунам ва баён мекунам. Бубинед, қоида чи аст? Алисламу вашширку ла яҷтамиани фи маҳаллин, كذلك الكفر والإيمان المعتبر لا يجتمعان في شخص. اسلام و شرک اکبر در یک انسان، در یک محل، در یک جا هیچ وقت جمع نمی شود. و این چنین کفر اکبر و ایمان صحیح معتبر هیچگاه در یک شخص معین جمع نمی شود. این سخن سخن سلف تمام این امت است. این یک اصل هست که هیچ نزاع در بالای این اصل نیست. اما این تعبیرهایی که امروز عذر بالجهل است، تعویل است، این البته که در مسائل خفی است، نه در این مسائل کفر شرک، کفر اکبر و شرک اکبر. بارک الله فیکم. بار دیگر میگیم که این قاعده گفتمون این یک اصل است، این اصل سلفی هست و به این علمای بسیار گفتند که حقیقت اسلام، اسلام صحیح هیچگاه به حقیقت شرک، یعنی شرک اکبر، اسلام صحیح و شرک اکبر در یک جا جمع نمی شود و حقیقت کفر اکبر با ایمان معتبر صحیح در یک جا جمع نمی شود. کفر اکبر آمد، ایمان نابود می شود. ایمان صحیح آمد، کفر اکبر باید نابود شود. توحید صحیح آمد، باید شرک نباشد. وقتی که شرک آمد، توحید نیست. هر دوش در یک جا جمع نمی شود. خیلی که ما سخنهای علما رو بیان کردیم و باز بیان میکنیم. و حالا ما به شما بعضی از علمای امت رو در این اصل سلفی بیان میکنیم. اولا سخنی محمد ادریس شافعی رحمه الله رو نظر کنید به مختصر المزی، مجله 8 صفحه 275 تا 389 خونید ببینید، یا که در کتاب الحاول کبیر مجله 9 مجله 15 اینچنین، التفسیر فی معالم الدین صفحه 171 و 172 و غیره. در اینجا محمد ابن ادریس شافعی رحمه الله میگن، همون محمد ابن ادریس شافعی که مدخلی سخنش رو بریدند رحمه الله و گفتند که گویا ما تکفیر کرده باشیم. سبحانك هذا بهتان عظیم، این بهتان بزرگ است در حق ما. ما رحمه الله میگیم امام ما محمد ابن ادریس شافعی، امام اهل سنت و جماعت، این سلفی این امت است. میگن که ان الاسلام لا یشركه الشرك والشرك يشركه الشرك، الایمان لا يشركه الشرك والشرك يشركه الشرك. یعنی البته همانو که اسلام دین است که شرک به این شریک نمی شود. یعنی وقتی که اسلام صحیح آمد، شرک اکبر آمده به اسلام صحیح در یک جا جمع نمی شود. اما شرک این همان چیز است که شرک دیگر به این شرک آمده در یک جا جمع شد. بله، یک انسان یک شرک رو کرد، با 10 شرک 20 شرک دیگر رو کند هم در یک جا جمع شد. در یک انسان 20 شرک جمع شدنش ممکن است، اما در یک انسان اسلام و شرک اکبر جمع شدنش ناممکن است. میگن ایمان، میگن در دوامش این ایمان صحیح همان ایمان است که لا یشرک الشرک، شرک اکبر همراه ایمان صحیح در یک جا نمی شود. اما شرک این یک چیز است که شرک دیگر در یک جا با شرک دیگر جمع می شود. از این سخنی محمد ابن ادریس شافعی آشکار و واضح میفهمید که با اسلام هیچگاه شرک اکبر، اسلام و شرک اکبر در یک جا جمع نمیشد. ایمان و شرک اکبر و کفر اکبر در یک جا جمع نمیشد. این سخنی سلف است و کتاب ها رو نظر بکنید. و این چنین نظر بکنید به گفته ابوالحسن الماوردی در شرح کلام شافعی، همین سخن شافعی رو شرح میتند و میگن که یعنی انه قد يجتمع شركان ولا يجتمع شرك واسلام. Яъне сухани имом Шофеӣ ҳамин аст, ки мегӯянд дар баъзе ҳолат дар як инсон ду ширк ҷамъ шуданаш мумкин аст ва ҷамъ мешавад, аммо дар як инсон ширк, ширки акбар ва ислом ҷамъ намешавад. Вақте ки ширки акбар ба вуҷуд омад, куфри акбар ба вуҷуд омад, исломи инсон нобуд мешавад. Ва дар мавзеи дигар Абулҳасан Алмавардӣ мегӯянд, ки ва баёнуҳу анна алислама вашширка ла яҷтамиъани. Баёни сухани имом Шофеӣ, маънои сухани имом Шофеӣ ҳамин аст, ки ҳамоно ки ислом ва ширки акбар дар як ҷо ҷамъ намешаванд, имон ва куфри акбар ва ширки акбар дар як ҷо ҷамъ намешаванд. Ин дуввумин қавли уламо аст, Абулҳасан Алмавардӣ, ки дар шарҳи сухани имом Шофеӣ Муҳаммад ибни Идрис Шофеӣ гуфтанд. Яъне ҳамин қоидаро бубинед, уламо шарҳ дода истодаанд, аз ҳавову ҳавас не. Ва мо бубинед сухани имом Ибни Ҷарири Табариро зикр мекунем, ки баъзе аз уламо Ибни Ҷарири Табарӣ ва Ибни Хузаймаро илзоман ба салафи ин уммат дохил мекунанд, зеро ки дар асри авоили асри чор, нимаи аввал вафот карданд ва аксари ҳаёташон дар асри ду, асри се гузаштааст, асри се гузаштааст, яъне қарни севум. Ибни Ҷарири Табарӣ аз асҳоби ҳадис, аз якчанд уламои асҳоби ҳадис ривоят мекунанд ва мегӯянд, ки аннаҳум қолу, асҳоби ҳадис мегуфтанд, ки ва кана муҳалан иҷтимаъу лкуфри валимани фи ҷисми воҳид, ва муҳол аст ҷамъ шудану иҷтимоъ кардани куфри акбар ва имон дар як ҷисми ягона. Яъне дар як ҷисм ин чизҳо ҷамъ намешавад. Шумо назар бикунед ба сухани имом Ибни Ҷарири Табарӣ дар китоби Аттабсир. Барак Аллоҳ фикум. Пас Аттабсир фи маалими ддин, сафҳаи 171, 172, ин сухани Ибни Ҷарири Табарӣ аст, ки асҳоби ҳадиси салаф мегуфтанд, ки номумкин аст, ки дар як инсон ҳам ширки акбар бошаду ҳам имони саҳеҳ бошад, нобуд мешавад. Ин нодуруст аст, номумкин аст. Ва имом Масламат ибн Алқосим Алқуртубӣ раҳимаҳуллоҳ мегӯянд, ки فمن قول أئمة العلماء الذين به يقولون، ومن السنة التي إياها يعتقدون وبها يتمسكون، الأخذ بما أمره الله به من فرائضه والانتهاء عما نهى عنه من محارمه دوام شمران. والإيمان نية وقول وعمل موافقة السنة، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، ويقوى بالعلم ويقوى بالعلم، ويضعف بالجهل ويخرج بالكفر. ببینید ایمان میگند، اول میگند که این اعتقاد همه علمای سلف است، علمایی که میدانستند و میفهمیدند و به همین چنگ میزدند و بیان میکردند و اعتقاد میکردند. میگفتند که ایمان نیت است و قول است و عمل است و موافقت کردن به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. زیاد و کم میشود، زیاد میشود به طاعت، کم میشود به معصیت، و قوی میشود ایمان با علم و ضعیف میشود ایمان با جهل، و انسان از ایمان بیرون میشود با کفر اکبر. یعنی وقتی که انسان به کفر اکبر واقع شد از اسلام بیرون میشود، زیرا که کفر اکبر و شرک اکبر وقتی که اومد در اسلام انسان باقی نمیماند. و سخن دیگری علما رو ذکر میکنیم، باز همین سخنی بگیم قرطبی رو اگر ذکر بکنیم، و تمام هذا ان الانسان قد يكون في شعبة من شعب الايمان وشعبة من شعب النفاق، وقد يكون مسلما وفيه كفر دون كفر الذي ينقل عن الاسلام بالكلية، كما قال الصحابة عن ابن عباس وغيره كفر دون الكفر، هذا قول عامة السلف وهو الذي نص عليه احمد وغيره. یعنی در بعض حالتها انسان هم شعبه از شعبه ایمان دارد و هم شعبه از شعبه نفاق دارد، و در بعض حالت انسان مسلمان است و اینچنین کفر دارد و کفرش کفر است که انسان را از اسلام خارج نمیکند. یعنی معنای سخن این است که کفر دو خیل است، انسان را خارج از اسلام میکند و انسان را خارج از اسلام نمیکند. کفر اصغر است که انسان اگر واقع شد خارج از اسلام نمیشد، و کفر اکبر است که انسان وقتی که واقع شد یک بار خارج از اسلام میشد. و این سخن عامه سلف است و همین است که امام احمد به همین نص کردند، یعنی نص دارند و دلیل دارند. امام ابن القیم جوزی رحمه الله میگن که الکفر والایمان كل منها يبطل الآخر ويذهبه، يبطل الآخر ويذهبه. Куфр ва имон ҳар яке ин яке дигарашро ботил мекунад ва нобудаш мекунад. Имони саҳеҳ вақте ки омад, куфр бояд нобуд шавад. Вақте ки куфри акбар омад ва ширки акбар омад, вақт ислом ва имон нобуд мешавад. Яъне имон ва ислом дар як ҷо ҷамъ намешавад. Дар ҷои дигар мегӯянд: فالكفر والإيمان متقابلان. Куфр ва имон ин мутақобил аст, рӯ ба рӯи ҳамдигар меистад, зиддият ба ҳамдигар дорад. إذا زال أحدهما خلف الآخر. Якаш биравад, дигариш мебояд. Ҳар душ дар як ҷо ҷамъ намешавад. Ва сухани Абдурраҳман ибну Муҳаммад ибн Алҳасан, алломаи аҳли суннатро зикр кардем, ки мегӯянд: الكفر бигӯем, التوحيد والشرك والكفر والإيمان نقيضان لا يجتمعان. Тавҳид ва ширк, имон ва куфр, ин чизҳо ба ҳамдигар нақиз аст, зидд аст, ки дар як ҷо ҷамъ намешавад. Ба як инсон дидед, ки як инсон ба куфри акбар ва ширки акбар воқеъ шуд, тавҳидаш ва исломаш нобуд шуд. Хулосаи сухан чи аст? Имони мӯътабари саҳеҳ дар назди аҳли суннат вал ҷамоат, имони мӯътабари саҳеҳ ҳеҷ гоҳ ба куфри акбар дар як ҷо ҷамъ намешавад. Ин мазҳаби салафи ин уммат аст. Замоне ки яке аз инҳо собит шуд, дигараш нобуд мешавад. Вақте ки имони саҳеҳ собит шуд, пас куфри акбар ӯ надорад. Вақте ки куфри акбар собит шуд, пас ин имон надорад. Ва инчунин ширк ва тавҳид, ё бигӯем, тавҳид ва ширк, ино мутақобил аст, нақизайн аст, ба ҳамдигар зидд аст, ки ҳеҷ гоҳ дар як ҳолат ба ҳамдигар ҷамъ намешавад ва дар як ҳолат ҳардуш бардошта намешавад. Ва ҳар касе бигӯяд, ки анҷомдиҳандаи куфри акбар ва ширки акбар дар баъзе ҳолат мусалмон шуданаш мумкин аст ё ки мусалмон аст дар ғайри икроҳ, яъне икроҳ кати мо маъруф аст, ки узр метиҳем, лекин ғайри икроҳ, икроҳ надошта, ба ихтиёри худаш анҷом диҳад ҳам ширки акбарро, куфри акбарро анҷом диҳад, ин мусалмон аст мегӯяд, ба сабаби ҷаҳл узр метиҳад, ҳукм ба ё ки ба таъвил метиҳад, ин инсон гумроҳ аст, золлу музилл аст. Ин инсоне ки узр метиҳад, гумроҳ аст ва худаш ба ширк воқеъ шудааст. Ва салафи ин уммат аз инсон бароат карданд ва барӣ ҳастанд. Ва бо ҳамин сухани худро ба поён мерасонем, бена тӯлонӣ шуд. Ва ба шумо баён кардем, ки иҷмои салафи ин уммат аст, ки тавҳид ва ширк ва имон ва куфри акбар, ширки акбар дар як ҷо ҷамъ намешавад. Ва ҳар касе ки узр билҷаҳл медиҳад ва мегӯяд, ки узр билҷаҳл метиҳем ва ширку куфр дар як ҷо ҷамъ мешавад, бигӯем, ширки акбар ва куфри акбар бо тавҳид ва ислом дар як ҷо ҷамъ мешавад, ин мухолифи салафи ин уммат аст ва салафи ин уммат аз ин инсон бароати худро эълон карданд. بارك الله فيكم وحياكم الله بياكم.